Воизон ҷилва дар меҳробу минбар мекунанд, чун ба хилват мераванд, зон кори дигар мекунанд. Гуноҳои мара ҳамаша гирифтӣ, гуноҳам намондаму мардумам хел мегӯянд. Ҷонони лаб мега, ки дилуш гум мезанад. Дар ҳамин платформа Ютуб кӯҳансолтарин блогер анами манам. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракот, бародарони қандум, ҷавонои муҳтарам, навасако, ҳавасакои қанди бобош, зиндаву сарбуланд бошен. Таваҷҷӯҳ кунед. Бобои қанд, ин мӯйсафиди зангирро ки мешиносид? Чанди пеш филмеро бо номи мӯйсафиди зангир ба намоиш гузоштанд. Дар ин филм саҳнаҳои шармоварӣ ба намоиш гузоштанд, ки барои насли ҷавон таъсири бад ва манфии худро албатта мегузорад. Бо ин филм ҳам худ ва ҳам миллатро шарманда карданд. Бобои қанд, ҳамон деҳқонӣ ва кишоварзӣ бароят хуб набуд, ки аз гуноҳон дур будӣ ва олудаи ин ҳама шармандагӣ намешудӣ. Як дафъа бо ҷонони лаб наворҳои шарманд Хуш ба ҳолат, бародари эронӣ боша, разгон мегира, разгон мегира. Хоб, ҳозир моҳи муҳаррам аст. Кадоме ки мехоҳад, ки зиёрати хонаи Худо, зиёрати равзаи ҷаноби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам бошад дар ин моҳи муҳаррам, марҳамат, ба аними номро занг занед. Ширкати Мадинатур дар хизмати мову шумо аст. Ман ба ин бародар, ба ин ширкати Мадинатур хоб дар тамос ҳастам ва бисёр пурсуҷӯ мекунам оиди меҳмонхонаҳо, оиди раҳбаладо, оиди хурду хӯрок, оиди коруборе, ки мисол мераванд, ана зиёрат мекунанд. Бисёр дар тамосам ва иншоалло ба амри Худо камбудӣ намешавад. Занг бизанед, номрои телефонда, номрои ватсапда худтон бо маслиҳат кунед. Агар ягон камбудия кишид, алё бобо, бо мебурам, навор мекунам ба дили пур бо Мадина Тур. Зинда бошед. Хоб, оиди бародар ира тармазид кардамда, ҳозир гуфтам, ҳамин хашават видео кунам, ба усуша ба видео мекунам. Чунон ҳам як шавқу завқ қати, як меҳру муҳаббат қати ҷонони лаб мега, ки дилуш гум мезанад. Бародар, фикр мекунем, ки хеле олим ҳастӣ, хеле хондагӣ ҳастӣ, не ки барои чӣ яктарафа ҳал мекунӣ? Оё ту намедонӣ, ки мо дар роли мусафеди зангир бозидагием? Дар роли мусафеди зангир шумо намедонам, бародари эронӣ бошед, як филм буровард бародарои эронӣ, филми Ҳазрати Юсуф пайғамбара. Чунон ҳам ба нозукиёш буровард. Филмбурорӣ кори ҳар кас нестай. Ҳатто ҳамун ҷавоне, ки дар роли Ҳазрати Юсуф пайғамбар ролда бозӣ мекард, чашмои вай кап кабуд буд, вая гирифтан, линзаи сиёҳ монданд. Дидӣ, чӣ қадар меҳнат мекунад? Филмбурорӣ кори ҳар кас нестай. Барои 2-3 минут филм буровардан ку чӣ қадар заҳмату меҳнат мекашем, ки ҳоло он ки маро дар муддати 3-4 соат ҳамин филма ба навор гирифтам. 3-4 соат бе ягон тайёрӣ, бе ягон навистаҷот, бе ягон чи, бо ҳамура ман тонистам, ки чени ҳама фаҳмишу, чени донишу, чени пастию баландиҳои зиндагиро дидагим, бо ма рӯи навор биёрем. Ва хотири ҳамин анами бобо буд, ки ҳамун мусафеди зангир буромад дар ҳами эфир. Вале ха димша буровардан, ман надидам, не ки бибинам, бо сухан мекунам барои ино. Ҳохи бобо, дар ҳамин платформа Ютуб кӯҳансолтарин блогер анами манам, бобои Муҳаммад бо тахаллуси бобои қанд. Ҳар чӣ мегӯем, бигӯем. Ва дар ин филм буромадан зиёдаи чандин миллион просмотр гирифт. Лекин ман камтар гиламанд аз ӯ бародаре ҳастам, ки ту то ҳозира мисол канали мада Авторский права ша намегирӣ, барои ки музикаҳои хитамондию авторский права дама задам намегирӣ. Барои чӣ намегирӣ? Хезм ягон навор куну. Не, навор намекунам. Таваккалат ба Худо, дил пок бошад. Хоб, ана кунун ин бародари эронӣ, хай, олим ҳастӣ, малоика нестӣ. Олим ҳастӣ, малоика нестӣ. Агар Аллоҳи пок мехост, ки мо гуноҳ накунем, моро малоика халқ мекард? Моро махлуқ халқ карда. Мо агар гуноҳе кунем, агар хатое кунем, бору ба ҷониби Аллоҳи пок мебиёрем, ай Аллоҳ бахшиш мепурсем, тавба мекунем, тавбаи насӯҳ мекунем, ҷаннати фирдавс ба мо кушодаай. Ту чӣ гуфтаистӣ? Чӣ гуфтаистӣ? Воизон ҷилва дар меҳробу минбар мекунанд, чун ба хилват мераванд, зон кори дигар мекунанд. Ту худ гуноҳ кардагӣ нестӣ, ягон гуноҳ кардагӣ нестӣ. Дар ин филм аслан гуноҳ набуд. Амиҷа вақте рол да ма бозӣ кардам, чӣ гуноҳ кардам? Филм да бозӣ кардам, рол да бозӣ кардам. Оё дасти ҳамун духтара ма чӣ хел қапидам, ман худам дарак надорам, барое ки оригинальный бозӣ кардам. Даст шавай қапидам, дарак надорам. Ма ба як ишқварзӣ, ба як мисол нияти бад дасти вай қапидагӣ нестам. Ҳоло он ки дар ҳамун кӯчаи зебоманзари шаҳр як ҷудо мо навор мекардем. Хоб, иҷода наворбардоро буданд бо бойғази, бо мисол Шӯраҷон, бо ваям навор мекард. Ҳама дар даводаву кору бори наворгирӣ буданд. Мошино мегузаштанд, мошино мегузаштанд, боборо медиданд, бобои қанд мегуфтанд, тормозить мекарданд, меистоданд. Вақти филмбардорӣ мегуфтанд: «Чӣ гапай, филм сохтаистед, навор бардоштаистед?» Мегуфтам: «Ҳо». Мегуфтанд, ки э, навасатам ҳамиҷадай, ҷононам ҳамиҷадай, қатитай. Мегуфтам: «Не, ношукри амтун, охи вай ҷонон иҷада нестай, вай хаяки дига ҷудай, мо дигар филма бардоштаистем». Ҳамин хел, яъне ки филм бардоштаиста будем. Али Акбар бисёр навор мекард, вай мекард бисёр. Ҳамин Али Акбара бисёр бисёр вай кардан ку. Хай, биё гап назанам дар бораи шермарди ватан. Беҳад меҳнат кард, зиёдаи ҳазорҳо, ҳазорҳо кадр гирифт. Шумо кадрои хираша, кадрои чиша гирифт, ҳасту рӯшан накардем. Мондем, як вай шид, подсечка и сахт шид барои Али Акбар. Хай, соатҳо ман навор мекунем. Оли филми дим бировардагитона ку, интизор шен. Ман надидам, валлоҳи қасам, надидам. Оли ман вақт надорам филмҳоро тамошо кунам. Мебинам оли, бо навора интизор шед. Навора интизор мешед шумо. Оли кани чӣ хел профессионало, чӣ хел филм бардоштаанд. Хоб, бародаро, дар ҳамин чанди миллион просмотр е гирифт. Ай хоб, дар сайти интернети ма, дар сайти интернети вай бародар, дар Тиктоку, дар Инстаграма, бо дигаро бридан, вай кардан. Не ки чандин миллион ҳақорату дашном ба номи ма омад. Ҳой, номуҳтарамтарин тоҷики худом, ту оё дашному ҳақорат кардӣ, чӣ фоида гирифтӣ? Ягон фоида гирифтӣ? Номаи амолта сиёҳ кардӣ, тамом, дига ягон чӣ? Ту агар мусалмон бошӣ, ту агар эмон дошта бошӣ, ту агар фарду рӯзи қиёмат ай ҳар як сухана ту бифаҳмӣ, ки тура пурсида мешава, ту хел дашном наметӣ. Эмони ту заиф ай. Ту ҳамин хеле дашном ҳақорат кардӣ, ки мегӯянд, ки агар ғайбат кунӣ пушти экран, дар як шумо ғайбат мекунед, современный, современный дунё, пушти экран ғайбат кардӣ, ҳаму вая ҳаста, ҳаму гапҳое ҳаста, ки гӯё ки гӯшти мурдаи бародари хита тилим карда хӯрдаистӣ. Охи, бародарат бобит номурда, ту гӯштҳои бадани мара канда хӯрдаистӣ. Ҳамин охи мусалмон бошӣ, медонӣ худот, ки гапи қабеҳ то куҷоро меравад. Гапи қабеҳ дар Ютуб запись мешава, гапи қабеҳ, ҳақорату душмону дар номаи амолот нависонда мешава, фард рӯзи қимат пурсида мешава. Як гапи дигае, ки мегӯянд, ки бобо ин қадар дашному ҳақорате кардан, аслан дар ту гуноҳ намонд. Гапи мардум ай чия? Охи хеле мегӯям, тоҷикоам хеле гап дорам, намедонам ки оятай ҳадисай, намедонам чия. Охи блогерам ха мефаҳмам. Охи, чӣ қадар дашному ҳақорат мекунӣ? Филм дар рол дама бозӣ кардагиам. Хуҷа агар ягон мисол аёл хатима, ягон ҷои мисол хилбада ягон кор каиста бошум, ягон гап задаиста бошум, ягон ишқварзӣ каиста бошум. Ана мардак, ана шеринак, ана видео ки мара бурор бу, ки ина бобо доказать кардам. Е, номуҳтарам, гуноҳои мара ҳамаша гирифтӣ, гуноҳам намондам. Мардумам хел мегӯянд, ман тира ответ наметавам, ҳечи намегӯм. Лекин наки хелохи чӣ дар корохи пага е 60-70 сол умру қамре нест, пага ма пурсида мешавай корро. Хай, бародаро, суханҳо бисёрам.